фаъолияти худро дар ба натиҷаҳои мусбӣ ноил гашт. Кумита ва мақоми зерсохтори он дар соли 2013 аҳли ҷомеаи шаҳрвандӣ нозирони ҷамъиятиро ҷалб карда фаъолияти худро ба роҳ мондааст. мақсади асосии фаъолияти кумитаи ҳифзи муҳити зист ин нигоҳ доштани вазъи мусоиди ҳифзи муҳити зист, пешгирии қонунвайронкунӣ дар истифодабарии сарватҳои табиӣ, амалӣ намудани назорати давлатии ҳифзи муҳити зист, пешбурди сиёсати давлатии экологӣ, таъмини амнияти экологии аҳолӣ ва бо ҷалби ҳарчи бештари табақаҳои гуногуни аҳолӣ барои тозакорӣ, хӯрамгардонӣ, сабзкорӣ ва ниҳопарварӣ мебошад. дар соли 2021 самтҳои асосии фаъолияти соҳавии кумита аз нуқтаҳои зерин иборатанд. мо дар аввал омодагӣ ба сазовор ҷашн гирифтани иди муҳими давлати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сарраёсатҳо, раёсат шӯъбаҳои ҳифзи муҳити зист, аз сохтмони биноҳои маъмурӣ, инчунин дар шаҳри Хорухи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сохтмони бинои маъмурии Парки миллии Тоҷикистонро низ анҷом додем. дар баъзе манотиқи шаҳру ноҳияи кишвар парваришгоҳҳо барои зиёд кардани ҳайвоноти нодир низ корҳои муайянеро ба анҷом расонидем. инчунин гулгаштҳо ва дигар майдончаҳо варзишӣ ва дигар иншоотҳо аз тарафи кумита барои сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои сохтмонӣ, аз навсозӣ, таъмир иҷро шуданд. дигар самти асосӣ, яке аз самтҳои асосии кумитаи ҳифзи муҳити зист, ин татбиқи барномаҳои давлативу соҳавӣ ба ҳисоб меравад ва дар ин самт яке аз барномаҳое ки аз тарафи кумита татбиқ мегардад, ин барномаи давлатии маҷмӯи рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ба ҳисоб меравад. дар доираи ин барнома нақшаи чорабиниро тасдиқ карда шудааст ки аз 10 боб ва 75 қисмат иборат мебошад ва дар соли 2021 иҷроиши ин нақшаро аз тарафи кумита ва зерсохторони кумита ва дигар вазорат идораҳо ба 21% мо ба анҷом расонидем. дар доираи рафти иҷрои ин барнома инчунин бо ҷалби намояндагони васоити ахбори омма як клуби экожурналистон низ таъсис дода шудааст ва дар соли 2021 сафарҳои корӣ ба манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ бо пресстурҳо ташкил карда шуданд. яке аз инҳо ба бешаи мамнуъгоҳи давлатии табиӣ бешаи Палангон сурат гирифт ки дар он ҷо баъзе намояндагони васоити ахбори омма, зиёда аз 23 намояндагони васоити ахбори омма иштирок карданд. дигар пресстур ба заводи алюминии тоҷик сурат гирифт. инчунин дар аксияҳои тозагии соҳил ки дар ноҳияи Варзоб дар соли 2021 ба амал омад, намояндагони васоити ахбори омма ки дар клуби экожурналистони кумитаи ҳифзи муҳити зист шомил шуданд, иштирок варзиданд ва мо тасмим гирифтаем ки ин иқдомро дар соли 2022 идома диҳем ва тақвият бахшем ҳамкориро бо намояндагони васоити ахбори омма. дигар барномаи муҳиме ки аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зист татбиқ карда мешавад, дар як ҷоги бо агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зист, ин барномаи давлатии омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи соли 2010-2030. дар дораи татбиқи ин барнома мо мутахассисони кумита агентии обу ҳавошиносӣ экспедитсияҳои бо усули пиёда барои барфченкунӣ ва омӯзиши ҳолати пиряхҳо, инчунин парвозҳои аэровизуалӣ низ ҳар сол ҳамасола сурат мегиранд ки барои ченкунии миқдори барф дар ҳавзаҳои гуногуни дарёҳои ҷумҳурӣ аниқ карда мешаванд. инчунин дар доираи татбиқи ин барнома мо тасмим гирифтаем ки барои баланд бардоштани савияи дониши кормандони агентии обу ҳавошиносӣ, махсусан он мутахассисоне ки дар самти глатсиология, омӯзиши пиряхҳо кору фаъолият мекунанд, онҳоро ба сафарҳои корӣ ба бозомӯзӣ ба Федератсияи Русия дар соли 2021 равона кардем ки дар он ҷо онҳо савияи дониши худро такмил доданд.
дигар ҳуҷҷати муҳиме ки аз тарафи кумита татбиқи он амалӣ мегардад ин стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ба ҳисоб меравад ки дар ин стратегия 4 самти афзалиятноке ки ба паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим осебпазиранд ин самтҳои захираҳои об, энергетика, нақлиёт ва кишоварзӣ мебошанд ва дар доираи ин самтҳо дар татбиқи стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим консепсияҳои лоиҳаҳои инвеститсионӣ таҳия карда шуданд ва бо шарикони рушд барои ҷалби маблағгузорӣ ва татбиқи онҳо корҳо идома хоҳанд ёфт. Инчунин дар дораи амалисозии ин стратегия корҳои фаҳмондадиҳӣ, конференсияҳои илмӣ, амалии татбиқотҳо низ гузаронида мешаванд. дигар самти муҳиме ки аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зист дар соли 2021 мо фаъолияти худро низ ба роҳ мондем. Ин чорабиниҳои назоратии тарғиботии илми амалӣ дар доираи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ба ҳисоб меравад. дигар самте ки кумитаи ҳифзи муҳити зист бевосита назорати давлатӣ ва рафти иҷроиши нақшаи ниҳолшинонӣ ки аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ шаҳру ноҳияҳо пешниҳод мегарданд аз тарафи кормандони мақомоти ҳифзи муҳити зист дар шаҳру ноҳияҳо оиди ниҳолшинонӣ, кабдгузоркунӣ ва назорати нигоҳбини ниҳолҳое ки шинонида мешаванд ба ҳисоб меравад. дар соли 2021 тибқи нақшае ки аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ шаҳру ноҳияҳо пешниҳод карда шуда буд, тибқи нақша тақрибан 1,270,000 ниҳолҳои ороишӣ ҳамоши сабз бояд шинонида мешуд ва дар асл бошад нақша бар зиёд аз 1,600,000 ниҳолҳо шинонида шуданд ва ҳолати сабзиши онҳо тибқи маълумотҳои расмӣ 86%-ро ташкил медиҳад. дигар самте ки барои тозаву озода нигоҳ доштани кишвари азизамон кормандони кумита яке аз самтҳои асосии кумита ин ба шумор меравад баргузории аксияҳои экологӣ. Мо дар миқёси ҷумҳурӣ аксияҳои тозагии соҳил ва тозагии маҳал бо ҷалби табақаҳои гуногуни аҳолӣ, ризокорон, фаъолон, нозирони ҷамъиятӣ, фаъолони шаҳру ноҳияҳо баргузор мегардад ки дар ин аксияҳо мо дар соли 2021 аксияи тозагии соҳил 1490 маротиба гузаронида шудааст ва дар миқёси ҷумҳурӣ ва аксияи тозагии маҳал 1944 маротиба гузаронида шудааст. дар доираи баргузории ин аксияҳо соҳили дарёҳо аз партовҳо тоза карда мешаванд, маҳалҳо аз партовҳои бесоҳиб ё партовҳои ғайрирасмӣ ё дигар партовҳое ки дар ҷойҳои ғайрирасмӣ гузошта мешаванд тоза карда ба партовгоҳи расмӣ бароварда ҷойгир карда мешаванд. дигар самти асосии фаъолияти кумита ин пешбурди назорати давлатии соҳавӣ ба ҳисоб меравад ва дар доираи ин нозирони ҳифзи муҳити зист дар шаҳру ноҳияҳо санҷишҳои нақшавӣ, ғайринақшавӣ, такрори иловагӣ ва дар рафти баргузории ин амалиётҳо вақте ки қонуншиканӣ ошкор мешавад дар соҳаи ҳифзи муҳити зист шахсоне ки ба қонуншиканӣ роҳ доданд ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешаванд. барои риоя накардани талаботи қонунгузории ҳифзи муҳити зист дар соли 2021 13434 нафар нисбати 13434 нафар чораҳои маъмурӣ андешида шуданд аз тарафи кормандони соҳаи ҳифзи муҳити зист. дигар самти асосие ки кумитаи ҳифзи муҳити зист фаъолияти худро дар ин самт ба роҳ мондааст, ин ҳамкорӣ бо сохторҳои созмони милали, ҷалби ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва ҷалби лоиҳаҳои инвеститсионӣ барои ҳалли масъалаҳои экологӣ ба ҳисоб меравад. дар ин самт низ мо дар соли 2021 якчанд лоиҳаҳои бо шарикони рушд таҳия кардем ва оғози ду лоиҳа
дар соли 2022 пешбинӣ шудааст. Яке аз ин лоиҳаҳо ин лоиҳаи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим дар ҳавзаи дарёи дар ҳавзаи баҳри Арал ки аз тарафи Бонки Умумии Ҷаҳонӣ маблағгузорӣ карда мешавад. Дигар лоиҳае ки инчунин дар соли 2022 мо оғози онро интизорем, ин лоиҳаи устувории ландшафтҳо ва хоҷагиҳо ба тағйирёбии иқлим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Инчунин дар доираи ҳамкорӣ бо ташкилотҳои байналмилалӣ ва дар самти баргузорӣ мо ду чорабинии сатҳи баландро дар соли 2021 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор намудем. Яке аз ин чорабиниҳо ин бо иштироки роҳбарони вазорат идораҳои ҳифзи муҳити зисти созмони ҳамкории Шанхай ки дар соли 2021 дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Дар доираи ин конфронс нақшаи кории созмони ҳамкории Шанхай барои солҳои 2023-24 аз тарафи тамоми кишварҳое ки ба ин созмон шомил шуданд дар самти ҳифзи муҳити зист ба имзо расонида шуд. Инчунин дуюм конфронси сатҳи баланд ин ки дар шаҳри Душанбе дар соли 2021 аз тарафи кумита баргузор гардид. Ин конфронси Осиёи марказӣ оид ба тағйирёбии иқлим ба шумор меравад ки дар он ҷо ҳам вазирони ҳифзи муҳити зист кишварҳои Осиёи марказӣ иштирок варзиданд ва дар натиҷаи он якчанд ёддоштҳои тафаҳум меморандумҳо ба имзо расонида шуданд. Инчунин дар самти ҳамоҳангсозии иҷрои талаботи конвенсияҳо Кумитаи ҳифзи муҳити зист аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 10 конвенсия ва протоколҳои дар самти тағйирёбии иқлим, гуногунии биологӣ ва умуман дар самти ҳифзи муҳити зист аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколадор пешниҳод карда шудааст ва мо ҳамасола оид ба риояи талаботи ин конвенсияҳое ки аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шудааст ҳисоботҳо ва корҳои муайянеро ҳисоботҳо ҳам ба котиботи конвенсияҳо ҳам ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод менамоем. Инчунин дигар самти асосие ки аз тарафи кумита ин иҷро мегардад ин назорати фаъолияти паркҳои миллӣ, мамнунгоҳҳо, резерватҳои биосферӣ ва умуман ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда барои нигоҳ доштани гуногунии биологӣ ва ҳифзи ҳайвоноти нодири ҷумҳурӣ ба шумор меравад ва дар ин самт аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист дар соли 2021 якчанд парваришгоҳҳо аз ҷумла дар ноҳияи Балҷувон дар майдони 5 гектар замин бо мақсади ташкили парваришгоҳи гавазни нигоҳубин ва афзоиш намудани саршумори гавазни бухороӣ ҷудо карда шуд ва корҳо дар 2 гектари он пурра ба анҷом расонида шуданд. Инчунин дар мамнугоҳи Дашти Ҷум майдони 20 гектар замин барои ташкил намудани парваришгоҳи бузи кӯҳи пармашох ё морхӯр ҷудо карда шуд ва дар масоҳати 7 гектар аллакай корҳо барои ташкил намудани парваришгоҳ пурра ба анҷом расонида шуданд. Дигар самти асосии кумита ва зерсохтори он ин самти обу ҳавошиносӣ ба ҳисоб меравад ва дар соли 2021 мо бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нави агентии обу ҳавошиносиро сохта ба истифода супоридем бо таҷҳизотҳои замонавӣ ки барои беҳтар намудани сифати маълумотое ки аз тарафи агентии обу ҳавошиносӣ пешниҳоди мардум мешаванд хубтару беҳтар мешаванд ва барои бурдани мониторинги обу ҳавошиносӣ ман фикр мекунам саҳми худро мегузорад. Инчунин баъзе ду лабораторияи мобилни лаборатория барои чен кардани сифати ҳаво ва дигар нишондиҳандаҳои мониторинги муҳити зист харидорӣ ва ба зерсохторони кумита пешниҳод карда шуд ки ман фикр мекунам барои беҳтар намудани пешбурди фаъолияти назоратӣ таҳлилӣ саҳми худро мегузорад. Инчунин дигар дар самти ташвиқоту тарғибот баргузории конференсияҳо, чорабиниҳои илмӣ амалӣ, дигар озмунҳо
дар тариқи воситаи ахбори омад дар якҷоягӣ бо парлумони ҷумҳурӣ мо инчунин аз шабакаҳои иҷтимоии кумита фаъолона истифода мебарем ки ҳарчи ҷалби ҳарчи бештари табиати биштосои кишвар корҳоро ба анҷом расонем ва дар соли 2021 инчунин аз тарафи кумита кор бо кадрҳо барои баланд бардоштани савияи дониши онҳо ихтисоси онҳо кормандон барои омӯзиши соҳавии онҳо семинарҳо ва онҳо барои омӯзиш ба кишварҳои хориҷ ва дар дохили кишвар низ сафарбар карда шуданд ва ман бовари комил дорам ки дар соли 2022 мо боз ҳам кӯшиш мекунем ки натиҷаҳои хубтар беҳтарро ноил гардем. Албатта мушкилиҳо низ ҳастанд. Мо дар самти истеҳсолот ва ҷойгирукунии партовҳо дар дигар самтҳо мушкилиҳо низ ҳастанд ва мо омодаем ки дар якҷоягӣ бо дигар мақомоту идораҳо ва шумо намояндаҳои васоити ахбори omma, ризокорон, фаъолон, нозирони ҷамъиятӣ он мушкилиҳое ки ҳаст марҳила ба марҳила онҳоро паси сар намоем. акнун дар ҳамин ҷо ман ба арӯзаи худ хотима мебахшам ва ба қисмати саволҳо мегузарем. марҳамат, агар саволҳо бошанд. Саиди Ҳайдар ҳастам, роҳбари ҷодӣ ва тадқиқот журналистии пай. муҳтарам раис, фикр мекунам поян дараҷа фаъолияти кумитаи ҳифзи мулки назди кори ҷумҳурии Торисton ба сохтобан шудааст, лекин гап сари он аст ки рӯз арӯз шумораи аҳолини зиёд гашта истодааст ва дар ин равиш бисёр ҳолатҳои экологӣ низ ба чашм мерасад. аз ҷумла газетаи пак дар ҳамин нимсолаи дуюм мақола навистагӣ буд бо шолӣ бо оби ташноб дар минтақаи бобоҷон ғафуров ва шаҳри гулистони вилояти Суғд ки мо ягон вокуниши шумоя ягон ақаллан чида нафаҳмидем. оиди масъала мо пештарам гуфтагӣ будем ки бо оби ташноб дар ин минтақа зиёда аз 500 гектар замин шолӣ корида мешавад. афсӯс ки ягон хел гӯё ки комитет ин чиза надид. дар ин равиҷа бо ҳамин чиз мана дар ноҳияи Файзобод дар даромадгоҳи аз тарафи қисмати шимолии шарқии ноҳия партовгод якбора дар дохили дарёи Элоб ҷойгир гардааст ва дар мавсими селоб пурра партовгоҳ шуста мешавад. оиди ин масъала низ пайк нависта буд ва арчабурӣ дар ҳамиша аз тарафи мақомоти ҷои ҳукумати давлатӣ чӣ бошад ки то ба имрӯз гарчанди мақомот вокуниша нишон дод, лекин кумита гӯё ки ин чизҳои нашунид. чунин воқеот дар миқёси мана ноҳияи рӯдакӣ аз сар кардааст қишлоқи чорякарон баромади то ҳудуди шаҳри душанбе минтақаи чӣ мегӯянд ҷанубии шаҳри душанбе минтақаи нав дохил шудагӣ пурра партов зиёда 60-65 ҳазор аҳолӣ пурра дар ҳамин оби шӯраке ки сарчарда аз ноҳияи истор мешаду чорякарон чавлибоён та гузаштарафта ҷои будому ҳамақа то ба охир мерад. ягон чораҷӯӣ нест. мо чандин бор гуфтем ва гузашта аз ин дар шаҳри Ваҳдат низ то ба имрӯз аз 3 манба пурра ҳамин оби канализатсия ба дарёи Кофарниҳон ҷорӣ мешавад. ин даҳҳо маротиба гуфтем гӯё ки ҳамон гӯши мешунидагӣ нест. кай ин хатогиҳо бартараф мешавад. мо чизе вақте ки нависидем вақте гуфтем барои шахсияти худ мо намегӯем. мо мегӯем ки ҳам чизо бартараф шавад. танҳо ҳифзи саломатии мардум аст. ташаккур. ташаккури зиёд. масъалаи шумо ҷиҳатҳои муҳиму нуқтаҳои муҳимро қайд кардед. дар самти ҳифзи захираҳои об чӣ хеле ки шумо қайд кардед, мо дар маъруза низ қайд кардам, дар як сол мо зиёда аз 13 000 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ дар самтҳои гуногун ҳифзи ҳавои атмосфера, ҳифзи захираҳои об, замин канданӣ, офоидану партов, олами набототу ҳайвонот ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. дар инчунин дар самти ҳифзи захираҳои об мо дар соли 2021 6 моддаи наве ки тибқи қонунгузории он мақоми ваколадор муайян набуд, аз тарафи кумита бо пешниҳоди кумита ин 6 модда ба ваколати кумитаи ҳифзи муҳити зист вогузор карда шуд. мо ҳатман он ҳолатҳое ки шумо қайд кардед бори дигар аз тарафи раёсатҳои назоратии кумита
мо нисбати бобоҷон ғафуров он оби ташнобе ки барои шоли кори истифода мебаранд мебинем. Албатта мо аризаву шикоятҳое ки ба Кумитаи ҳифзи муҳити зист ворид мешаванд, мо дарҳол ба он аризаву шикоятҳои аҳолӣ чораҷӯӣ мекунем. Масалан дар манотиқи гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки шаҳрвандон аз проблемаи гуногуни экологӣ ба мо муроҷиат мекунанд, мо нисбати ин масъалаҳо ҳатман чораҷӯӣ мекунем. Дар ноҳияи Файзобод шумо нисбати партовгоҳе ки дар соҳили дарё ҷойгир карда шудааст, мо дар шаҳру ноҳияҳо низ шуъба ё бахши ҳифзи муҳити зист дорем ки бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии маҳал ҳамкорӣ зич ба роҳ мондаанд ва дар ҳалли масъалаҳои экологии худи ноҳия онҳо низ кору фаъолият мекунанд. Барои ҳамин дар ноҳияи Файзобод он аксияҳо барои тоза кардани соҳили дарё ки гузаронида шуд, дар якҷоягӣ бо мақомоти мо низ иштирок доштанд ва фаъолона корбарӣ намуданд. Масъалаи дарахтбурӣ дар ин самт ҳам проблемаҳо низ ҳастанд. Хеле ки дар нишастҳои матбуотии пештара мо гуфтем, мо дар як шаҳру ноҳияҳо 3 ё 4 нафар корманд дорем ва барои пешгирии ҳамаи қонуншиканиҳо имконияти дар сари вақт пешгирӣ кардани ин қонуншиканиҳоро албатта надорем. Барои ҳамин мо тасмим гирифтем ки ҷалби бештари нозирони ҷамъиятиро ҷалб мекунем ки ба мо барои дар ошкор кардани қонуншиканӣ дар соҳаи ҳифзи муҳити зист ва мо маълумот пешниҳод намояд ва дар бартараф кардани он проблемаҳо мо аз онҳо бисёр фаъолона истифода хоҳем бурд. Дар соли 2022 низ мо марҳамат кадом шаҳрванде ки мехоҳад нозири ҷамъиятӣ бошад барои саҳми худро барои ошкор кардани қонуншиканӣ ё бартараф кардани камбудиҳо дар соҳаи ҳифзи муҳити зист гузорад, мо омода ҳастем ки бо онҳо ҳамкорӣ намоем. Масъалаи рӯдаки партовгоҳое ки шумо гуфтед, мо чихеле ки шумо гастед зиёда аз 7 душанбе ворид гардид ва дар ин самт мо аллакай корҳоро ба роҳ мондем ки нуқтаҳои барои партовҷамъкунӣ расмӣ дар ҳар як маҳале ки аст аз сари нав дида ба расмиёт дарорем ва дар ин самт кормандони мо дар сарҳаёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе низ корбарӣ намуда истод. Як дақиқа устод, гап дар бораи шаҳри Душанбе нест. Ҳама ҳудудое ки аст ҳамагӣ 10-15 метр аз ҳудуди шаҳри Душанбе аллакай берун аст. Умуман ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ давоми ҳамин 10-сола ё 100-солаҳо оиди масъала корбарӣ кардагӣ нест. ҳамон проблеме ки буд бо углублутар, бо вазнинтар, мушкилтар шудааст. Шаҳри Ваҳдат аз се нуқта ман аз нуқтаи кирпични, аз нуқтаи бозори фурӯши маҳсулот аст аз уҷа ва аз худи ҳамон аҷиснои саруҷони пурра бетоза кардан дар дарё мерезад. Барои чӣ ҳамин чиз як бор ақаллан расонавӣ кардан мешавад. Бигзор мо ҷалб кунем, мо бурда нишон диҳем шумо ки мана чиз ҳамин чиз мехелад. ё ки як мана ноҳияи Хуросонро гиред, ҳамон дуду чанд қисмати зиёд шаҳри Бохтаро лағат мекунад. Лекин барои чӣ ягон кас ҷазо ақаллан ҳайфи ту намешунавад. бигзор раиси ноҳия иҷоза додааст, ҷавоб шавад гӯяд дела шавад вай ҷинояти коррупсионӣ карда дар доираи берун бародан аҳади ваколатҳои мансабӣ шавад вай мудири шуъбаи бахшад ва ё ҳар як кадоми вай бояд дар доираи салоҳияте ки доштанд бояд ҷавоб диҳад. Ташаккур. Дар ин самт дар ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ муовини раиси кумита Мавлудо Абдуқодир ҳамчун сарпараст кору фаъолият мекунанд. Марҳамат Мавлудо, агар ягон иловагӣ маълумот шумо гуфтанӣ бошад. раис иловагӣ шаве ки рӯзноманигор худашам аввал ҳамин гапа сар кард ки аҳолӣ зиёд шуда истодааст. ин маърифати экологӣ паста. Ман як чиз қайд мекунем ки танҳо дар моҳи январ барои ғайриқонунӣ ҷойгир кардан дар ҳар қитъа партофтан 260 кас ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудааст. Як мо тоқа худамон он кормандоне ки дорем дар ноҳия 2 кас 3 кас аюда ин саъй киш карда нозирони ҷамъияти дӯстдорони табиат ё ҳукумат ва ё дар кор набудааст ки ба моро занг задагиу мо вай ислоҳ карда меистем. Лекин қуввати мо имконият мо нарасида истод. Масъалаи танҳо дар моҳи январ 166 кас ба ҷавобгарии маъмурӣ кашидагӣ.
бале ташаккур. мо ин пешниҳодҳои шумо қобили қабуланд. ман фикр мекунам ки аз тарафи раисатҳои назоратӣ як гурӯҳи корӣ ташкил карда шуда он нуқтаҳое ки шумо гуфтед бори дигар рафта дар ҷояш мебинам ва аз натиҷаи бо хулосаи шумо чоп мекунед. Саадиёвӣ гуфтастам аз радиои Тоҷикистон. Мехостам ба раису савол кард. Хоҳиш мекунам так ҳамкасбои гиромӣ аз дигаре эътироф кунед. Як ду савол, чорта савол, панҷта савол ба дигаровон навбат меояд. иҷоза боша ман дута савол кунам. Якум савол дар мавриди амин қабристоне ки дар онҷо парваришгоҳи гавазни бухороӣ аст. Дар ҳаминҷа дар саҳифаҳои иҷтимоӣ сару садоҳо бисёр шуд. Мехостам назари шумо бифаҳмам ки ҳамин роҳи ҳалли худашро ёфт ё не. дуюм савол дар мавриди ҳамин вомдоштани батареяҳо. Бори аввалин бор дар мо шунидем ки дар шаҳри Душанбе ҳамин батареяҳои истифодашудаи дар марказҳои савдо гирифтанд. Чаро дигар пештар набуд, акун пайдо шуд? Бояд дар ин маврид бигӯзед. ташаккур барои саволҳо. Масъалаи якум оиди қабристоне ки шумо дар ҷамоати Ромид шаҳри Ваҳдат гуфта гузаштед, тибқи маълумотҳо ва тибқи ҳуҷҷатҳое ки мо дорем, он ҳудуде ки ба қабристон гӯё ки шомил мебошад, тибқи ҳамон ҳуҷҷатгузорӣ ягон маълумоти тасдиқкунанда нест ва резервати биосферии Ромид аз соли 1959 таъсис дода шудааст ва вай минтақаи ядроӣ дорад ки барои нигоҳбини олами набототу ҳайвоноти нодири кишвар бояд нигоҳбин карда шавад ва дар он ҷо фаъолияти хоҷагидорӣ ё дигар намуди фаъолият тибқи қонунгузории амаликунанда манъ карда шудааст. Масъалаи қабристон дар ҷамоати Ромид дар дигар минтақа аз резервати биосферии Ромид берун қабристон ҳаст ва оиди таъсис додани қабристони нав ин ваколати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии маҳал маҳсуб меёбад ва шаҳрвандон агар хоҳиш дошта бошанд ки ягон қабристони нав дар он ҷо таъсис дода ташкил карда шавад, ариза ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти маҳаллӣ пешниҳод менамояд ва аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии маҳаллӣ замин ҷудо карда мешавад. Лекин он заминҳое ки шумо гуфтед ба қабристон рабт надорад, он заминҳои резервати биосферии Ромид мебошад ки дар он ҷо ҳайвоноти нодир, дигар намуди гиёҳҳои шифобахш мероянд ва мақсади асосии мо ҳифзу нигаҳдории ин олами набототу ҳайвонот ба шумор меравад. Дуюм саволе ки шумо масъалаи батареяҳо, дар ҳақиқат мо як иқдом гирифтем ки он батареяҳои истифода бурдашуда дар партовгоҳҳо намчун умумӣ партофта нашаванд, балки махсусан дар қутиҳо ҷамъоварӣ шуда баъд ба ҷои муайян шуда интиқол карда шавад, барое ки дар батареяҳо дар таркиби худ баъзе моддаҳои бисёр зараровар доранд ки ба саломатии инсону ҳифзи муҳити зист таъсири манфии худро мерасонад. Барои ҳамин ин иқдом дар марказҳои савдо мо бо ҷалби ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва бахши хусусӣ дар марказҳои савдои Ашан, Пайкар, дигар марказҳои савдо ки дар он ҷо рафтуомади аҳолӣ бисёр зиёд аст ва аз он ҷо батареяҳо харидорӣ карда мешавад ва дар он ҷо метавонанд шаҳрвандон бурда батареяҳои худро ки истифода карданд супоранд. Дар кумитаи ҳифзи муҳити зист низ мо дар ошиёнаи якум чунин як ҷои махсус барои ҷамъоварии батареяҳо таъсис кардем. Ман фикр мекунам ки дар оянда на танҳо дар шаҳри Душанбе мо чунин иқдомҳоро тариқи маъмулӣ ё на ҳамчун як аксия, балки як система ба роҳ монем ки ин батареяҳо ҷамъоварӣ карда шуда баъд айни замон ин батареяҳо ба шаҳри Ҳисор интиқол меёбанд ки дар он ҷо як корхонаи махсус аст ки барои нигоҳдории онҳо кору фаъолият мекунанд ва дар оянда мо барои утилизатсияи ин батареяҳо бо бахши хусусии шарикони рушд ҳамкорӣ намуда барои утилизатсияи он таҷҳизот харидорӣ намуда ба роҳ монем.
ман фикр мекунам як иқдоми нағз буд ки аз тарафи шаҳрвандони ҷумҳурӣ бисёр нағз қабул карда шуд. Ташаккур. اینجا در دوره مشاهده‌های اندیویدوالی شما قید کرده بود طرف رئیس از سوای ذخیره‌های برق همون نتیجه همین مشاهده‌ها رو نگفته بود و بعدا در رابطه با همین سوال وابسته به وضع امروزه سطح آب کوه دریاها اگر تحلیل داشته باشد می‌گفته نشان دهنده‌ها چگونه هستند چون مسئله ذخیره‌های آب یعنی که آینده رشد کشورم از همین حساب است برای من بسیار مهم است برای ташаккур. Саволи муҳим аст. Чихеле ки мо дар боло гуфтем аз тарафи агентии обу ҳавошиносӣ барои муайян намудани ҳолати пиряху сатҳи барф дар ҳавзаҳои гуногуни дарёҳои ҷумҳурӣ ҳамасола бо усули пиёда экспедитсия ёки барфченкунӣ гузаронида мешавад дар манотиқи гуногуни кишвар. Инчунин мо дар як сол ҳамасола 2 маротиба парвозҳои аэровизуалӣ барои чен намудани сатҳи барф дар ҳавзаҳои дарёҳо муайян менамоем. Дар баъзе манотиқи кишвар дар баъзе нуқтаҳо мо дар он ҷо реперҳо дорем ки сатҳи барфро дар кӯҳҳо дар ҳавзаҳои дарёҳо тариқи он мо чен мекунем. Дар соли 2021 низ чунин иқдомҳо ёки ченкунӣ барфченкунӣ бо усули пиёда ва бо усули аэровизуалӣ гузаронида шуда. Дар соли 2022 мо дар моҳи апрел май чунин мушоҳидаҳоро мегузаронем ва маълумоте ки мо дар моҳи апрел май ҷамъоварӣ мекунем тариқи агентии обу ҳавошиносӣ ба расонаҳо ба дигар вазорати идораҳои дахлдор пешниҳод карда мешавад. Марҳамат, агар аз агентии обу ҳавошиносӣ ягон маълумоти иловагӣ пешниҳод карданӣ бошед. Марҳамат. همچنین برای مقایسه‌ای ترتیب داده می‌شود و در آخر ماه اپریل عموماً سطح مقدار برفی باریده شده و فشار کرده می‌شود و برای دوره لیکیتاسیا آب نوکی دریاها برای ماه اپریل تا ماه آخر ماه سپتامبر پیش‌بینی استفاده برنامه می‌شود. عموما یک تحلیلی هست که مثلا در ظرف 2 سال همین قدر پس شده است یا کم شده است یا بسیار شده است. همین گونه معلومات هستند. البته هست. چطوری گفتیم جدول مقایسه‌ای هست تشکیل کرده میشه چون جدول مثلا در همین دوره از روی موسمی نه. موسمی معلوم است که پس تو بالا میشه. البته هست. در مجموع عموما ذخیره‌های برق یک موضوع خیلی وسیع است و ما بسیار می‌خواستیم که اگر روزنامه‌نگاران وابسته به این توجه باشد اگر بتوانیم یک برنامه وسیع یک برنامه‌ای که طریق تلویزیون ما به این هم با واسطه اخبار عامه بسیار ویزش داریم. همین سال نسبت به سال گذشته زیاده یا کم؟ قریب که برابر است. برای 102 103 در ماه فوریه بخشش از اگنتی خواب مرسی سعید هستم. در ماه فوریه سکنان جمهوری رو چگونه هوا انتظار است؟ در اینجا ҷамила байдуллоева муовини агентии обу ҳавошиносӣ низ иштирок доранд. ба маврид аст ва тибқи пешгоҳи пешакӣ ки мо моҳи ноябр карда будем ва мо гуфта будем ки дар моҳи декабр, моҳи январ ва моҳи феврал асосан ҳаво гарм аст ва дар ҳақиқат ҳам моҳи декабр ва январ чунки ки нишон дод ҳарорати ҳаво дар қисми зиёди минтақаҳо ҳам дар баландкӯҳ, дар кӯҳҳо, дар домонаҳо нисбатан гарм омад, боришот аз меъёри муқаррари кам ва тибқи пешгоҳи пешакӣ мо дар моҳи феврал дар нимаи якуми моҳи феврал боз ҳам ҳарорат нисбатан гарм аст, яъне ки мӯътадил гарм аст ва дар рӯзҳои алоҳида мана рӯзи пагоҳ бурдани боришотҳои на он қадар шиддатнок дар қисми зиёди минтақаҳои кӯҳӣ баландкӯҳ дар назар аст ва инчунин рӯзҳои шашум бисёртар шиддатноктар, ҳафтум яъне ки мӯътадил боришоти мӯътадил
ва баъдан бо то 15 агар гирем асосан дар қисматҳои кӯҳӣ буридани барфҳои гуногун шакл яъне ки шиддатнокии гуногун пешгӯӣ карда мешавад ки аз рӯи пешгӯи пешакии мо дар моҳи феврал бояд дар қисми зиёди минтақаҳои кӯҳӣ асосан дар қисматҳои ҷанубӣ қаторкӯҳҳои ҷанубии ҳисор бисёртар боришот ба назар хоҳад гирифта шуд ва ин ба меъёри муқаррарӣ ё баробар аст ё то 15 то 20% зиёд аз меъёри муқаррарӣ бориданаш мумкин аст. ҳарорат нисбати солҳои пеш тағйир ёфтааст? агар мо 10 солаи охира гирем ки дар ҳақиқатан тағйирот ҳаст, яъне ки зимистонҳои мо нисбатан гам шуда истодаанд, зимистонҳои мо сол ба сол гам шуда истодаанд, вале боришот дар ҳар 10 сола ҳар хел яъне ки солҳои ҳавоидае буданд ки аз меъёри муқаррарӣ каму беш бисёртар мебурид, лекин солҳои мана 2 соли охир чӣ ки шумо шоҳиди ҳаматон шоҳид ҳастед ки дар қисми зиёди ҷумҳурӣ боришотҳо аз меъёри муқаррарӣ кам бурида истодааст. خبردار از رادیوی خبر محترم رئیس تشکر برای معلومات مفصل. طبری ما از مجله حفظ طبیعت و نشریه انسان و طبیعت آگاهی پیدا کردیم وابسته به عملی نمودن سیاست اکولوژی مملکت و خصوص تشبس‌های جوانی تاجیکستان از جمله کمیته بسیار چاره‌بینی‌ها دایر گردیده است و می‌خواستم فهمم که چون این سال تاجیکستان میزبان باز یک کنفرانس سطحی بلند وابسته به آب هست، کمیته چه چاره‌بینی‌ها را در نظر گرفته است؟ و سوال نوبتی وابسته به ترتیب جمع‌آوری و به‌ضررگردانی لامپ‌های سیمابداری که از استفاده مانده‌اند، چگونه تدبیرها اندیشیده شده ایستاده است و نسبت به تازه نگاه داشتن محله‌های شهر نواحی مملکت و خصوص پرتابگاه‌هایی که در پایتخت هستند، مثل یک مشاهده ما در نمایش درسی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 42 یک نقطه پرتابگاه هست که در آنجا کتی‌ها گذاشته شدند. همه روزه اون از جانب همون مسئولین یعنی که به ضرر گردانیده میشه، ولی متاسفانه در نزد اون باز پرتابگاه دیگر که برای همچون پرتابی معیشی باشد، لیکن با سبب معرفتی پست برخی از ساکنان در آنجا طول یک ماه این جانب پرتاب‌های دیگر نیز پرتافته میشن، ولی متاسفانه این پرتاب هنوز هم در همون جا هست. آیا از جانب کمیته نسبت به این مسئله یگان چاره دیده شده ایستاده است؟ تشکر. ташаккури зиёд. қисмати якуми саволи шумо оиди баргузории форуми байналмилалии об дар шаҳри душанбе ки дар соли 2022 пешбинӣ шудааст. аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зист агентии обовошносӣ мо айни замон бо фонди байналмилалии наҷоти арал гуфтушунид оғоз намудем барои баргузор намудани чорабиниҳои канорӣ ё сайд ивентҳо дар доираи ин форуми байналмилалӣ. инчунин мо тасмим гирифтаем ки дар арафаи баргузории ин форуми байналмилалии об конфронси минтақавии осиёи марказӣ оид ба тағйирёбии иқлим бо иштироки сарони вазирони ҳифзи муҳити зисти кишварҳои осиёи марказӣ баргузор намоем. инам дар нақша аст. мо аз тарафи кормандони мо кор дар ин самт рафта истодааст ва инчунин мо низ як нақшаи дигар дорем. ҳозир гуфта шунид бо фонди иқлими сабз бурда истодаем ки барои баргузор намудани шӯрои директорони фонди мазкур, ин як фонди муҳими глобалии фонди иқлими сабз дар ҷаҳон яке аз фондҳои муҳим мебошад. баргузории ҷаласаи шӯрони директорони ин фонди бонуфус дар шаҳри душанбе пеш ё баъд аз баргузорӣ дар арафаи баргузории ин форуми байналмилалии об ки барои баланд бардоштани огоҳӣ оид ба паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим ва ҷалби сармояи бештар ба самти ҳифзи муҳити зист саҳми худро мегузорад. масъалаи дуюм саволе ки шумо додед оид ба тартиби ҷамъоварии лампаҳои симобдор, дар ҳақиқат бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарори 97 масъалаи интиқол
безараргардонии коркарди лампаҳои симобдор ба зиммаи мақомотҳои гуногун, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати маҳал, инчунин назорати иҷроиш ин қарор ба зиммаи кумитаи ҳифзи муҳити зист вогузор карда шудааст. мо ҳамасола мебинем ки бинобар сабаби аз истифода баромадани ин лампаҳо сол то сол шумораи истифодабари ин лампаҳо кам шуда истодааст, барое ки мардум бисёртар лампаҳои лед мегӯем диодӣ истифода мебаранд. лекин ба инам нигоҳ накарда дар ҷумҳурӣ зиёда аз 1 миллион 400 000 лампаҳои камасраф симобдор ҷамъоварӣ карда шудааст. аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зист дар мо як таҷҳизоти Экатром 2 ки истеҳсоли Федератсияи Русия мебошад харидорӣ ба ҷСК чароғи шаҳри Исфара тақдим карда шуд. айни замон мо нақша дорем ки мутахассисоне ки барои дар самти коркард истифодабари ҳамин таҷҳизот аз Федератсияи Русия даъват намоем ки барои мутахассисони маҳаллӣ як бозомӯзӣ намоянд ки онҳо дуруст безарар гардондани ин лампаҳоро бо истифодаи ҳамин таҷҳизот фармоянд. инчунин баъзе қисмҳои эҳтиётиро низ мо аз тарафи кумита харидорӣ ва ба ҷСК чароғ тақдим мекунем ки барои безарар гардондани лампаҳои симобдор кор дар ин самт бурда шавад. масъалаи сеюме ки шумо гуфтед, масъалаи партовгоҳи бесоҳиб ё ки ғайрирасмӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, агар шумо ба мо суроғаи ин сарраёсати ҳифзи муҳити шаҳри Душанбе шумо суроғ марамат бале инҷо масъалаи ҳамун маърифати экологии шаҳрвандон ки мо дар ин самт ҳам кор мекунем ки тоза озода нигоҳ доштани ҳамун дар маҳалле ки барои истиқомат мекунанд ҳамун риояи талаботе ки чихеле гуфтанд партовгоҳи расмӣ як 10 метр тарафтар, лекин бинобар паст будани ҳамун сатҳи маърифати экологии баъзи шаҳрвандон дар ҷойи ғайрирасмӣ ҷойгир мекунанд. дар шаҳри Душанбе ман ҳаминро мехостам илова кунам ки 1707 нуқтаи ҷойгиркунии партовгоҳи расмӣ вуҷуд дорад ва ҳамарӯза дар як шабонарӯз 650-750 тонна партовҳо бароварда мешаванд ки чихеле ки гуфтем ба зиёд шудани аҳолӣ ва ҳудуди шаҳри Душанбе низ рабт дорад. дар ин самт сарраёсат кору давом медиҳад. ташаккур. Давлет ҳастам аз радио овози тоҷик. роҷеи сукинони шаҳри Душанбе шуд. албатта ки аҳолии шаҳри Душанбе солбаста меафзояд ва таҳлилҳои шумо роҷеъ ба ҳамин афзоиши аҳолӣ ки таъсирҳои манфӣ мерасонад чӣ аст, агар ки ягон бахши таҳлилӣ дошта бошем. баъдан шумо як дар нишастҳои ҷаҳонии муҳити зистӣ ё экологӣ ширкат кардин. яъне ширкати шумо ва он мавзӯе ки дар онҷо мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифтанд, чунки
تغییرات اقلیم و گرمشوی زمین موضوع داغ امروز جهانی است، وابسته به وضع کرونایی این نشست‌های اقلیمی برگزار می‌کردند در بعضی کشورها و شرکت شما یعنی موقع تاجیکستان در همین نشست‌ها چگونه بود؟ هرچند در رسانه‌ها یک چیزی خبرهای کوتاه از گفت و شنیدهای شما بودن و چی نتیجه گیری می شود جهت یعنی آینده تاجیکستان در بعضی محیط زیست و آیا بخش تحلیلی یا تحلیلگرانی که اگر در کمیته شما باشند همین لحظه به لحظه می توانند پیشگویی کنند که چی چیز انتظار است تاجیکستان را در همین تغییریابی گرمشوی زمین در فقر زدایی و اون تحلیلگران شما هستند یا متخصصان شما هستند که لحظه به لحظه هر ماه یا در یک دو سه ماه همین نظرهای خودشون خصوص در حدود تاجیکستان بگویند خصوصیت جهانی این موضوع را در میان میگذارد و از اونها تاجیکستان چگونه نتیجه گیری میکنند و در سطح خود تاجیکستان میتوانم که یکون نظرشون رو بگن. تشکر. اویدی تحلیل چیزی که شما گفتید اهالی زیاد شده استفاده از مسئله اکولوژی نیز زیاد خواهند شد. مسئله اگر در خاطرتون باشد در نشست مطبوعاتی نیم ساله یکم یک سوال با میان اومد اویدی استفاده برای یا که وارد نمودن الکترومبیل ها که برای ما یک چیزی گویا که خیلی برای تاجیکستان غیر امکان بود. اکنون شما میبینید که با تشبث پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان واردات الکترومبیل ها از باج گمرکی و انداز آزاد خواهد شد که این هم باشد برای بهتر نمودن وضع اکولوژی. ما میبینیم که شمارهای نقلیات نیز در جمهوری زیاد شده استفاده است و واردات این نمودی نقلیات برای بهتر نمودن فضای اکولوژی در مخصوصا در پایتخت و دیگر شهرهای کلان جمهوری سهم خود را میگذارد. دیگر سمتی که با مسئله اون درختانی که چخیلی که ما گفتیم از نقشه زیاد در تمام مناطق جمهوری شنیده میشوند برای سیکوستراتسیا یا که поглощение امو پرتوهای گازهای گلخانگی نیز آن سهم خود را میگذارد و در سمت نقلیات اینچنین از طرف شرکت‌های وطنی اوستو گروه برای موندن استحصال автобус و троллейбус و гибрид هم طریق محرک الکترونی و دیگر سوزش‌های کار میکنه که آن نیز پرتوهای کمتر دارد و برای بهتر نمودن زیبای اتمسفر سهم خود را میگذارد. دیگر آن نقشه های استراتژیک که اوید با صنعت کنونی کشور هدف چهارم استراتژی جمهوری تاجیکستان از طرف کمیته نیز برای آن تجهیزاتی که کارخانه‌های نوی که تأسیس داده میشوند و تجهیزاتی که وارد میشوند ما از نقطه نظر اکولوژی کوشش میکنیم اون توصیه‌ها یا که طلباتایی که ما داریم برای بلند بودن اقتداری از جهت اکولوژی فیلترهای دیگر چیزی که باشند این رو ما از متخصصین ما در وقت گذراندن اکسپرتیز اکولوژی نیست توصیه خود رو میدهند. مسئله دومی که شما گفتید اوید با اشتراک هیئت جمهوری تاجیکستان در کنفرانس طرف‌ها کوپ 26 در شهر گلاسگوی بریتانیای کبیر در حقیقت ما در اون قریب 2 هفته در گفت و شنیدهای طرف‌ها در شهر گلاسگوی بریتانیای کبیر در اشتراک داشتیم. در آنجا واخوری و گفت و شنیدهای زیاد نیز برگزار گشت. یکی از مسئله های مهمی که از طرف هیئت جمهوری تاجیکستان در برآمد سطح بلند ما ابراز نمودیم این تشبث های جمهوری تاجیکستان اوید با اعلان نمودن سال 2025 سال حفظ پیرها و اینچنین دیگر تشبث پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید با تأسیس دادن فوند بین‌المللی حفظ پیرها که ما این نقطه نظر رو با سازمان ملل متحد ارائه نمودیم و کار در این سمت ادامه خواهد یافت. اینچنین خیلی که شما میدونید از جمهوری تاجیکستان از نقطه نظر پرتوهای گازهای گلخانگی یکی از سهم
камтарин дорад. Мо дар 135 ҷо қарор дорем ва инам бошад аз аму энергияи сабзе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон 96-98% нерӯи барқ аз об истеҳсол тавлид мешавад ва масъалаи натиҷаи он гуфтушунидҳо ки барои Тоҷикистон мо он нақшаҳои миллӣ он нақшаҳое ки доштем пешниҳод кардем ва бо бисёри шарикони рушд он тарафҳои созмони конвенсияи тағйирёбии иқлими созмони милали муттаҳид гуфтушунидҳо ба роҳ мондем ки барои он самтҳое ки гуфтем ки барои паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим осебпазиранд ҷалби лоиҳаҳои нав ки барои бартараф намудани он камбудиҳо корро дар ин самт асосан мо бурдем. Инчунин он саҳми дар сатҳи миллӣ муайяншаванда як ҳуҷҷати муҳими дигари Тоҷикистонро мо дар он ҷо муаррифӣ намудем. Аввалин бор дар таърихи баргузории ин конференсияҳо ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дигар кишварҳои Осиёи марказӣ як павилёни Осиёи марказиро мо ташкил намудем ки дар он ҷо чорабиниҳои гуногун аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар кишварҳои Осиёи марказӣ дар ин павилёни худи Осиёи марказӣ гузаронида шуд. Инам бори аввал буд дар таърихи баргузории ин конференсияҳо. Оиди таҳлилҳои мутахассисоне ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон барои тағйирёбии иқлим моҳона ё ки дар 2-3 моҳ як бор, чӣ хеле ки шумо медонед тағйирёбии иқлим ин як раванди тӯлонӣ аст. Мо 10-солаҳо 100-солаҳо 50-солаҳои охирро таҳлил карда баъд ба ягон хулоса олимон мебароянд. Аз тарафи ҳуҷҷатҳои муҳиме ки агар шумо хоҳед шинос шавед, як панели байни ҳукуматӣ оид ба тағйирёбии иқлим межгосумкомиссия IPCC як ниҳоди муҳим аст ки дар он ҷо олимон аз тамоми кишварҳои мухталиф кор мекунанд ва онҳо ҳисоботҳо пешниҳод мекунанд ва дар он ҷо ҳисобот оиди минтақаи Осиёи марказӣ ва гармшавии ҳарорати ҳаво дигар паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим дарҷ карда шудааст. Инчунин мо дар агентии обу ҳавошиносӣ як маркази тағйирёбии иқлим дорем. Дар он ҷо мо аз моделҳои гуногуни ҷаҳонии аврупоӣ истифода бурда оиди паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳодҳои худро чӣ мегӯянд. Инчунин дигар ҳуҷҷати муҳим ҳамун стратегияи миллӣ оид ба тағйирёбии иқлим аст ки дар он ҷо мо чӣ хеле гуфтем дар соҳаҳо дар он ҷо дарҷ карда шудааст ки кадом паёмадҳои ногувор аз тағйирёбии иқлим барои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ояндаи наздик пешбинӣ шудан дарҷ шудааст. Ҷаноб раис, Хуршеди Ховар ҳастам. Як савол ва як пешниҳод дорам. Дар нишасти гузашта, яъне дар нишасти охири кумитаи ҳизби синда ҷумҳурии Тоҷикистон ман як пешниҳод ё савол дода будам дар рабта ба брендҳои ин кумита. Манзурам ин ки дар ин муддат ягон беҳбудӣ шуд дар замонаи бренд. Ин савол аст. Пешниҳоди ман ин аст ки аз шу нозанин шуда истодааст мисли як арӯси баҳорӣ аз байни ҳамин шаҳри Душанбе як руд ё ки дарё мегзарад Душанбинкаш мегем ва ман рости гап аз қисмати агар охирашам небу қисмати 63 аз амиҷа то 46 баъзе сариҳо хай қадам мезанем медавем. Масалан онҷа одамони зиёде ба чӣ машғуланд? Ба ҳамонваи бадан, машқи бадан, яъне аз ин лаззат мебаранд. ҳам аз оби ҳамун руд лаззат мебаранд, ҳам аз ҳавои нозанини Тоҷикистон. пешниҳоди ман ин аст ки оё намешавад ки кумитаи шумо ё ягон кумитаи ягон идора вазорат ҳамина ба шифӣ гираду ҳамин оба ҳамин дарёра вай кунад, тоза кунад, озода кунад, ягон чизо бисозад, ягон ресторанак бисозад. ин ҳамин чихел дар киноҳои туркӣ мебинем, ҳавохӯрӣ мега мерем, ҳавохӯрӣ. мо як бега ҳавохӯрӣ бирем қадди занак мисол. ҳамин як пешниҳод аст бародари азиз. ина ҳамин саволову пешниҳодҳои ташаккури зиёд. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат мо дар хотир дорем дафъаи гузашта шумо оиди бренди Тоҷикистон
савол дода будед ва ман мехостам як ҷоизаи муҳиме ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз тарафи бунёди гӯсфандҳои нодир ки дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қарор дорад, як ҷоиза оид ба нигоҳдорӣ ва консерватсияи намуди Марко Поло ба муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ин ҷоиза бале тақдим шуд ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳайвоноти нодире ки дар Тоҷикистон аст, Марко Поло морхӯр, ин ҳам бошад ҳамчун як муаррифгари ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад ва барои ҳифзу нигоҳдории ин ҳайвоноти нодир аз тарафи кумита дигар мақомото чихеле гуфтем парваришгоҳҳо дигар ҳудуди паркҳои миллӣ васеъ карда шуда истоданд ва нигоҳбини онҳо дар ба зиммаи кумитаи ҳифзи муҳити зист вогузор карда шудааст. ин ҳам бошад яке аз ҳамон шаҳодати ҳамон гуфтаҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ҳамин табиати биштосо ҳайвоноти нодире ки Марко Поло морхӯр мешиносанд ва муаррифӣ мешаванд. Инчунин дар экспои Дубай ҳам низ яке аз ҳамон экспонатҳое ки чизое ки дар онҷо тақдим гашт, бузи кӯҳи Пармашок морхӯр ки тамоми нафароне ки аз павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон дидан карданд, ин ҳам бошад ҳамин ҳайвоноти нодир дигар намуди чизе ки аст. Мо оҳиста оҳиста дар ин самт ман фикр мекунам ба натиҷаҳо ноил мегардем. ҳамасола баъзе вақтое ки он сайёҳон дигар меҳмононе ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд аз ҳамаи мо вобастагӣ дорад ки мо як кишвари худро аз ҷиҳати мусбӣ муаррифӣ намоем ки бар баланд бардоштани бренди Тоҷикистон ё ҷумҳурии Тоҷикистон. дуюм масъалае ки шумо гуфтен оиди дар ҳамон соҳили дарёи Душанбе, мо ҳамасола шаҳри Душанбе дар соҳили дарёи Душанбе низ ҳамон аксияҳои тозагии соҳил мегзаронем ва соҳили дарёро аз ҳамон партовҳо тоза карда ба партовгоҳи расмӣ бурда ҷойгир менамоем. масъалаи таъсис ташкил намудани тарабхона ё дигар чи ин мутаассифона ба ваколати мо намеяд, лекин сарраёсати шаҳри Душанбе дар ин ҷо ҳастанд. ман фикр мекунам ин хоҳиши шуморо ба роҳбарияти ман ёд дорам ки як вақт ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соҳибои сулҳу адабиёти пешин омадан миллат ҳаминҷоро дидан карда буда, ҳамон ҷоҳода истода ва ҳамин хел баъзе суҳбатҳо шуда буд. ман то ҷои иттилоъ дорам, ҳам журналист ки ҳастем, ҳамин хел баъзе суҳбатҳо буд ки ҳаминҷа бояд баъзе чизо сохта шавад, ресторан, қаҳвахона ва хуб шояд ҳатто як барои чи برای چی من مثلا این پیشنهاد کردم وقت میباشید من در انگلیس در لندن خیلی رودخانه‌شون خیلی وسیع کلان همین خیلی بسیار یک چیز ساخته شده است که اونجا حتی همین هیچی نیست، یک رنگه ها اگر کروسر است تو همه خیلی هم بولند هم میبینید همون شهر هم میبینید یک باری دیگر گویا میشه. منظوری من همین است که همین Душанбе боз ана дилоротарш мегӯям, аҷаб шаҳри дилорои Душанбе. Ташаккури зиёд. ин пешниҳоди шумо бисёр пешниҳоди муфид аст. мо дар ин самт ҳатман кор карда истодаем. масалан ҳамун гузаргоҳи Неъмат Қарабоев ёки чӣ хеле ки мо гуфтем маҳдудиятчаҳои варзишӣ, бунёд намудани бо ташаббуси раиси шаҳр 17 боғ аз сари нав реконструксия ё аз навсозӣ ё аз сари нав бунёд карда шуданд. дар ин самт мақомоти ҳизби муҳити зист низ шинонидани дарахт ниҳолҳои ороишӣ дигарчи кор мекунад ва сами худро мегузорад. ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо. ташаккури зиёд. мо барои ҳамкорӣ омода ҳастем ва дигар маълумотое ки шумо агар метавонед аз он маълумоти мо ташаккури зиёд метавонед ба тариқи хатӣ низ саволҳои шумо худатонро муаррифӣ намоед. мо барои ҳамкорӣ бо шумо ҳама вақт омода ҳастем. ташаккури зиёд барори кор шумо. Хо'p, назм.